Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарои азиз, чӣ хеле ки дирӯз дар пахши мустақим мо кадом бародарое қарор дошт медонанд, огоҳанд. Наворе ки апай Сарвиноз кардагӣ буд, дар шабакааш гузошта буд ва акай Бобоҷон дар шабакаи худаш гузоштагӣ буд ва мо дар пахши мустақим картаи ҳамин моддара мондем. Абубакрҷони 8 сола ки гуфтем барои гузаронидани ҷароҳиш 40,000 сомони тоҷикӣ ба маблағи русӣ гардонем. Агар 270,000 рубли русӣ лозим буд. Бо дастгирии шумо бародарои азиз ва бо дастгирии бародармон Исмоили Маҳмадзоҳир ки як нисфи маблаға бародармон Исмоили Маҳмадзоҳир додагиай, ҳамин маблағи лозимӣ ҳамин апа дар байни як рӯз ҷамъоварӣ карда шуд. Ина бародарои азиз маблағ амонатии шумо. Аз ҳамин бародарои азиз 80,000 рубли русиша бародармон Исмоили Маҳмадзоҳир дод, боқимондааш ҳама саҳми шумо бародарои азиз. Апае ки модари Абубакра ина омадем беморхонаи Истиқлол маблаға додемша. Ина маблағ апа бародарои хайрхоҳ дар ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ? خداجان عمرشان دراز شود، سرشان درد نمی‌بیند. خدای پروردگار دیافتگیشان توی درآورد و سرشان درد نبیند. امین همه دسته همین الله. апай Сарвиноз бародарои азиз салом алейкум бародарои азиз, бародарои дастбахайр. ман ҳамаи шумо бисёр миннатдорам ки бетараф нашидем ба ҳамин модари муҳтоҷ мақсад дастгирӣ кардем. худованд хайртона қабул кунад, худованд ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. дар охири навор чӣ гуфтанем? ҳазор раҳмат акай Ниъматов Мансур, акай Бобоҷон бародарое ки дар пахши мустақим омадем, Маъруф ва дигар акай Ҳабибулло, акай Отлоқ, дигар бародарое ки дар пахши мустақими мо омаден иштирок кардену ва ҳамаи мо сабаб шудем ки маблағи лозимии Абубакрҷон ҷамъоварӣ шуд. Дар байни як рӯз дар як прямой эфир мақсад маблағ ҷамъоварӣ шуд. алал хусус миннатдории худро ба бародармон Исмоили Маҳмадзоҳир мерасонам ки саҳми бениҳоят калони худша дар ҳамин кор гузошт ва ҳазор раҳмат ки дар бари апаву хоҳаро бародарои ниёзманд ҳамавақт ростай дасти хайрша илоҳинам аҳкам нагардона ва давлатша дучанд кунад. ина апа маблағи лозимӣ, ина амонати шумо. ҳазор раҳмат.